ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони гиромӣ, дар ин навор ман кӯшиш мекунам ки шуморо оиди якчанд соҳаҳо дар чанд мавзӯъҳо, масъалаҳое ки ба муҳоҷират тааллуқ дорад, баъзе хабарҳо, маълумотҳо пешниҳод мекунам. Кӯшиш мекунам ки маълумотҳо кӯтоҳ бошанд ва тавсия медиҳам ки навро то ба охир тамошо кунед. Шояд ки ҳар як кас дар ин видео барои худаш хабари муҳимеро аз аввали видео, аз нисфи видео ё ин ки аз охири видео пайдо кунад. дӯстони гиромӣ, ҳамчунин кӯтоҳакак шумо дар бораи ширкати Даво маълумот медиҳам. Ин бародарон сайти худро, шабакаи худро дар YouTube кушоданд бо номи Даво. Метавонед дар он ҷо даромада дар бораи бемориҳо, дар бораи ягон намуди доруҳо пурра тариқи 3 минут 5 минут видеоҳо кардагӣ ҳастанд, тамошо кунед. Ва ҳамчунин гуфтанд ки барои бародароне ки грибок доранд дар пойҳояшон, доруи наве, доруи гиёҳие ки бо номи кастороваи масла машҳур аст, овардаанд аз Египет. Метавонед занг занед ва харидорӣ кунед. Ба тамоми шаҳру вилояту областҳои Русия тариқи почта равон мекунанд. Ин рақамҳоаш барои занон ҳаст, ин рақам барои мардон ҳаст. Занг занед, барои ҳамаи намуди бемориҳои занонаву мардона доруҳо доранд. خب دوستان عزیز، پیش از اونی که نوار رو سر میکنیم با شما گفتنی هستم نفرانی که در شهر سنت پتربورگ هستند. برادر عزیزی ما با نام محمد که در مسکو هستند، یوریست هستند و طول چندین ماه است که با مهاجران سر و کار میکنند. به پول آنها رو هر خیل معلومات ها میدهند، با سوال هایشان جواب میدهند، طریق واتساپ گروپ دارند. این برادر ما با من گفت که روزی 24 و روزی 25 همین ماه اکتبر در شهر سنت پتربورگ میشوند و با یک هیئت کلون یوریست ها به آنجا میروند و در آنجا ترینینگ میگذرانند. ترینینگ با پلیس ها چخیل صحبت کردن، از آنها چخیل خود را حمایه کردن، در وقتی با کارفرما کار کردن چخیل شرطنامه بستن، از وقتی کوارتیر سینمات کردن چخیل شرطنامه گرفتن، کدام حجت ها را از صاحب خانه پرسیدن آیا صاحب خانه هست یا نیست. وقتی شما کار میکنید پول شما رو نمیتونن چیکار کردن در کار و یک گله سوالهای دیگر که به همه سوالهای شما در اون ترینینگ جواب میتونن. با همین رقم هایی که میبینید برادرمون محمد جان است. واتساپ، وایبر، ایمو دارد. زنگ زنید، نویسید، با او در علاقه باشید و او تیار است که همیشه شما رو جواب بدهد. اگر دیر جواب میدهد غضبی نشوید، گپ‌های بی‌زیب ننویسید، چون که برادر اسپید نمیکند. همین دو دست است، اسپید نمیکند. او یک کس است، ما قریب که چندین هزار نفر هستیم. و همچنین روز 25 اکتبر با سپتسپریومنیک شهر سنت پتربورگ میروند. حتما این با دستگیری و یاردم کنسولگری تاجیکستان در شهر سنت پتربورگ می شود. آنها یک جای دلیگاتسیا شده با سپتسپریومنیک می روند. اگر کسی از شما امکانیت دارد و خواهش خیر کردن دارد، می خواهد که یگان کاری ثواب کند، با برادرمان محمد جان نویسید، من این رقم ها زنگ زنید، یگان چیز می خرید، یگان چیز یاردم میکنید برای بچهای در سپتسپریومنیک بردگی را. خلاصه سهم گذاشتن خواهید. مرحمت. خوب، اکنون میگذاریم به موضوع اساسیمون. در ویدیوی گذشتهمون درباره گرین کارت یک کمتر گپ زدگی بودیم و یک چند چیزهایی بود که من در اونجا نگفتم. در این ویدیو در آخرش میگویم. اگر با کسی لازم است یا تا آخر تماشا کنید یا که ویدیو رو گذرانده همون آخر رو ببینید که درباره گرین کارت یک دو خبرهای دیگر هم میتیم. بیایید اکنون دوستان عزیز میگذاریم به موضوع اساسیمون. МВД Россия تصمیم گرفته است که 2000 کارمند ГАИ ро, яъне ки ГИБДД ро гирифта ба дигар шӯъбаи МВД по вопросам миграции перевод кунад, яъне ки гузаронад, бинобар сабаби боз ҳам ба қувваттару бузургтар кардани назорат аз болои муҳоҷирон. яъне ки агар мо дигар дар метроҳо медидем ки 3 пулис ҳаст, 4 пулис ҳаст, акнун 5 то мебинем, 6 то мебинем, онҳо зиёдтар мешаванд ки намедонам, агар худованд худаш хоҳад моро аз 20-тоӣ ҳам партоян моро нигоҳ мекунад худованд худаш. вале ба ҳар ҳол шумо ба хотире ки дониста бошед аз хабарҳои охир аминро хостам ба самъи шумо бирасонам ки 2000 пулис аз ГИБДД, яъне ки аз ГАИ гирифта ба шӯъбаи чӣ мегӯям по вопросам мигратсия мепартоянд ки охири сол аст, бояд онҳо акнун отчёт бисупоранд, бояд зиёдтар депорт кунанд, бояд зиёдтар штраф ҷарима кунанд. ба ҳамин хотир барои охири сол ҷамъбаст кардан бо сари баланд ки манам қадар муҳоҷирро мо депорт кардем, манам қадар муҳоҷирро мо ҷарима бастем, буҷаи давлат манам қадар пур шуд аз ҳисоби фаъолиятҳои мо.
аз ҳамин хотир амихали тасмимҳо мегиранд. ба ҳар ҳол эҳтиёт бошед дӯстони азиз. хуб, дуюмин чизе ки дар интернет хондам, ҳол дар ин ҷо ҳам мегузорам, шумо бубинед ва баъзе бачаҳо мегӯянд ки ҳамин хабарҳои ту мегӯӣ аз пеши худат мегӯӣ, аз пеши худат ин қадар чизҳоро агар ман гуфта метавонистам воло нависандаи бузург мешудам. дӯстони азиз, эро мо мехонем аз порталҳо ва дар он ҷо гуфта шудааст ки дар ҳамин қонунгузории Русия дида баромада истоданд ки бояд як намуди страховкаи дигарро ба ғайр аз оне ки моро дар Сахарово, дар Красногорску, дар дигар областҳо ки бачаҳо вақте патентгирӣ мераванд маҷбурӣ 4500 страховой полис ба мо мефурӯшанд, ки ҳамонро агар дар худи ҳамон страховой компания равӣ 1600 рубл аст, 1700 рубл аст, вале моро дар он ҷо 4500 рубл мефурӯшанд ва дар ягон ҷо ба кор ҳам намеравад. Инаш кам аст. як тараф мемонем, боз мехоҳанд ки ба мо суғуртаи нав пешниҳод бинамоянд ки суғурта аз депортатсия шудан ва ё ин ки административни выдворение. чӣ гуфта шудааст дар ин ҷо? Яъне ки моро суғурта мекунанд, страховка мекунанд аз оне ки мабодо агар мо 5 моҳ 6 моҳ маошамонро нагирифтаему, моро депорт мекунанд ё ки административни выдворение мекунанд. кормандоне ки дар тариқи ҳамин суғурта страховой полис ба рафта аз корфармо пулҳои моро гирифта ба ватани мо равон мекунанд. Дар он ҷо гуфта шудааст ки ин ба фоидаи муҳоҷирон аст. дӯстони азиз, аз ҳамон суғуртаи аввалаеш ки ҳол дар ин ҷо мондам ку биё пеш мебурем, нигоҳ кунед. дар ин ҷо гуфта шудааст ки при нишастни случай ягон мошин мезанад, меғалти, ягон кор меша, бемор мешавӣ, мувофиқи ин суғурта бояд муҳоҷиронро табобат кунанд. дӯстони гиромӣ, соли гузашта яке аз бародарони мо ки мошини ӯро зад, дасту пояш шикаст, вақте ки ӯро ба беморхона бурданд, страховой полис дошт ки аз Сахарова гирифтагӯӣ буд ва дар беморхона гуфтанд ки гирифта занг занед, ин компания бояд ними пулро возмещат кунад, яъне ки ёрдам кунад. вақте ки занг задем, страховой компания гуфт ки ҳамон рақамҳое ки дар полис ҳаст, дар болои ҳамон страховой полис дар ҳуҷҷат хонед. вақте гирифта мехонем, дар он ҷо аз компания мегӯяд ки чунин страховой полис дар компанияи мо регистратсия шудагӣ нест, ин фалшивӣ аст дасти шумода. дӯстони азиз, мо гуфтем ки мо инро аз ягон вокзал нахаридем, аз ягон раҳу рӯ нахаридем. Инро ҳамин бародари моро дар вақти гирифтани патент дар Сахарова доданд. вале бубинед ки дар Сахарова ҳам документҳои подделкаву фальшиву ҳамин чизҳо будааст ки ин Сахарова ҳам як чизе ки як маркази муҳоҷирон аст ки таҳти назорати махсуси худи Москав аст. ин дар ин ҷо набояд чунин ҳуҷҷатҳо бошад. хай бало ба пасаш, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? аз ҳамин намудаш бисёр файзу баракат гирифтем ки бо инашро пешниҳод мекунанд. яъне ки страховка от депортации или административное выдворение ё гир худо кунад ки рад кунанд инро ва боз як балои дигар болои сари муҳоҷирон наояд. дӯстони гиромӣ, ҳар сол вақте ки моҳҳои охири сол мешавад, яъне ки моҳҳои октябр, ноябр, декабр мешавад, инҳо як моҳҳое ҳастанд ки муҳоҷирон дар ташвиш ҳастанд, муҳоҷирон дар сарвайрону саргаранг ҳастанд, чунки ҳар сол тақрибан ҳамин моҳҳо хабарҳои баландшавии нархи патент ба гӯши мардум мерасад. ҳар ҷо рейдҳо сар мешавад, охири сол аст, ё бояд отчёт супоранд, рейдҳои сахт сар мешавад ки дигар ё спецприёни мераванд бачаҳо, ё ки депорт шуда ба ватан мераванд. чӣ хеле ки солҳои гузашта мо ҳам хеле видеоҳо беҳад бисёр мондагӣ будем, бачаҳо дида буданд худашон. ва ин сол ҳам аз он солҳо ягон фарқият надорад. дӯстони азиз, ин сол ҳам дар Москав аз соли 2020 нархи патент ба 5350 рубл боло карда мешавад ва дар дигар областҳоу шаҳрҳо ҳам ҳамин чунин аст. ва ҳамчунин дар дигар областҳо ҳам нархи патент баланд мешавад. барои ин агар шумо хоҳед, ман як алоҳида видео мекунам ки дар бораи ҳамаи шаҳру вилоятҳо нархҳои патентҳояш ба шумо маълумот пешниҳод мекунам ва ин мешавад як навори алоҳида. акнун мегузарем ба наворҳое ки барои ҷои кор барои муроҷиат кардагӣ ҳастанд. нафарҳое ки дар Москав ҳастанд ва мехоҳанд ки ҷои кор биёванд, ба шумо якчанд ҷои корро ҳоло пешниҳод мекунам. як дӯсти азизамон ки мо чандин бор шуд ӯро дар бисёри видеоҳоямон дар борааш гап мезанем, ширкати Умма такси дорад, таксопарк аст.
дар он ҷо бисёр бачаҳои тоҷик рафта таксиҳо яъне ки худро пайваст мекунанд тариқи ҳамин ширкат ва шарту шароитҳояш ҳам беҳтарин аст. Акнун ин ширкат устохона кушодааст ва чунин ҷои корро ба шумо пешниҳод мекунад. Бародарони азиз, ширкати Умма такси ба муносибати кушодашавии маркази хизматрасонии нақлиётҳо яъне автосервис ҷойҳои кори зеринро эълон мекунад: моторист, хадовшик, автоэлектрик, жестяншик, кузовшик, автомеханик ва инчунин барои маркази плёнкачаспонӣ яъне ки аклейка ва шишасиёҳкунӣ, тонировка. Нафарҳои даркост ки аклейщик бошанд ва тонировщик бошанд. хоҳиш, агар дар ҳамин соҳаҳо шумо бисёр як таҷрибаи хуб доред ва аз худатон боварӣ доред ки ин бародарро чӣ гӯем, яъне ки ба русӣ гӯям падвалид намекунед, марҳамат ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед. Онҳое ки ба ҳамин аз Тоҷикистон нав меоянд, бародар барои ҳуҷҷат кардан ёрдам мекунад ва онҳое ки дар ин ҷо ҳастанд барои регистратсия кардану барои хона яъне ки ҷои хобу зист ёрдам мекунад. Ва онҳое ки таксӣ меронанд, даъват мекунем шуморо ки ба ширкати Умма таксӣ пайваст шавен. Рӯзҳои шанбе, якшанбе соати 1 шаб, 12, 4 саҳар фарқ дорад. Кае ки ба шумо пул лозим мешавад, ба WhatsApp менависед, пулҳои шуморо бароварда метиҳанд. Мисли дигар таксопаркҳо нозу бозор намекунанд. хуб дӯстони азиз, ҷои кори дигар дар Москав аст, кори фасад аст, яъне ки дар берун кор аст. Бародармон гуфтааст ки як 12 нафар коргар дар кор ки патенти Москав доштагӣ бошанд, марҳамат биёянд, як рӯзаш 1200 сум рӯзи корӣ будааст ва 300 рубли дигар барои хӯрдан медодиянд, яъне ки 1500 рӯзи корияш аст. касе ки бекор аст пака метавонад ки то як вақти кори нағзтар ёфтанаш рафта он ҷо кор кунад. рақамҳо дар поёни видео аст, занг занед, маълумоти пурратар бигиред. хуб дӯстони азиз, чӣ тавре ки ваъда кардам дар бораи грин карта гап мезанам. дар видеоҳо ва ба забони русӣ ҳам бисёриҳо тамошо карданд ки дар он ҷо гуфта шудааст ки загранпаспорт ҳатмӣ аст. бисёриҳо фикр карданд ки масалан нафарҳое ҳастанд дар ин ҷа ки зану фарзанд доранд ва мехоҳанд ки фақат анкета аз номи худашон пур кунанд. фикр мекунанд ки загранпаспорт барои занашон ҳам лозим аст, загранпаспорт барои фарзандҳояшон ҳам лозим аст. Не дӯстони азиз, загранпаспорт фақат барои ҳамун главный заявитель, яъне ки ҳамун одаме ки мехоҳад ки анкета пур кунад. хуб барои худи ҳамон кас лозим аст. занаш агар пур карданӣ бошад бо номи занаш, ба занаш ҳам бояд загранпаспорт дошта бошад ва агар не, метавонад ки кӯдаконаш ҳатто бо ҳамун метрискае ки дорад, шаҳодатномаи таваллуд, бо ҳамон чиз ҳам пур карда мешавад. дуюмин чизе ки шумо бояд бидонед ин аст ки минимум аттестати синфи 11 лозим, яъне ки шумо бояд мактабро пурра хатм кардагӣ бошед. бачаҳо гуфтанд ки бисёриҳо муроҷиат кардаанд бо аттестати синфи 9, яъне ки сурат мепартоянд, электронни почта мепартоянд, бо онҳо қариб як рӯз гап мезанем, дар охир маълумот мегӯям аз синфи 9 хатм кардагим. Намешавад, намегузарад. ва як чизи дигар аст ки баъзе нафароне ҳастанд ки мисол дар Тоҷикистон занҳояшон барои расм гирифтан бо сари лич агар намехоҳанд, метавонанд ки бо сатр сурат бигиранд. сатрашон ҳатман ҳамин рӯй бояд пурра битобад, намин хел то ҷоҳои гӯш, пешона бояд пурра битобад ва ҳамин хел пурра бояд битобад. ё ки бо ҳамин хел чизҳое ки ба дин алоқаманд аст чақа намешаванд, иҷозат ҳаст, ё ин ки умуман дар сар бояд рӯймол набошад, ё сари лич, ё ки бо сатр. хеле ягон рӯймол бастан иҷозат нест. хуб ин буд якчанд маълумот. агар баъд барои пур карданаш агар шумо худатон бовар надоред, метавонед ба рақамҳое ки дар ин ҷо гузоштагӣ ҳастам занг занед, шуморо ҳатман ёрдам метиҳам. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумотҳои кӯтоҳ дар ҳар як соҳаҳое ки гуногун буд ва ба муҳоҷират дахл дошт. агар навор ба шумо махсус шудагӣ бошад, ҳатман лайкро монед ва дар комментарӣ нависед ки оиди кадом мавзӯъ ба шумо видеоҳо пешниҳод кунем ва ҳамчунин лайк гузоштану падилитса карданро фаромӯш насозед. хайр дӯстони азиз, мисли ҳамеша ба ҳамаи шумо барори кор ва саломатӣ хоҳонем.